бибигул Абдурахмонова сокини деҳаи Хоҷа Сиддиқи ҷамоати деҳоти дурбати шаҳри Ҳисор буда 3 сол қабл аз ҳаёти сангини падари солхӯрдааш Болтақул Абдурахмонов ба ҳафтаномаи оила шикоят карда буд. ин мӯйсафеди 90-сола дар фасли сарди зимистон дар як хонаи лоии бедару бетириза умр ба сар мебурд ва зиндагии набераҳои ятимашро бо нони гадоӣ пеш мебурд. азбаски он вақт ҳафтаномаи оила сомонаи худро надошт, мо аз мушкилоти ин оилаи камбизоат навори видеоӣ омода намуда онро дар сомонаи пресса тиҷи нашр кардем. пас аз нашри навор ҳукумати маҳаллӣ ба мушкилоти мӯйсафеди дармонда расидагӣ намуданд ва бо сарварии раиси шаҳри Ҳисор хонаи Болтақул Абдурахмонов ба пуррагӣ таъмир карда шуд. бобои Болтақул дар дил ду орзу дошт: соҳиби хонаи обод шавад ва набираҳои ятимашро зан дода беормон аз дунё гузарад. як орзуи мӯйсафед бо кӯмаки оила амалӣ гашта соҳиби манзили зебое шуд, аммо умр ба ӯ вафо накарду орзуи дуюмашро бо худ ба зери хок бурд. Болтақул Абдурахмонов аз дунё гузашт ва имрӯз духтари ӯ бибигул Абдурахмонова ба идораи сомонаи оила тиҷӣ ташриф овардааст то дар кори хайр баргузор кардани тӯи домодии ду ҷияни ятимаш аз муштариёни оила мадад бипурсад. биёед дарди дили ин зани дармондаро аз забони худаш бишнавем. ман Абдурахмонова бибигул зодаи шаҳри Ҳисор мебошам, аз деҳаи Хоҷа Сиддиқ, ҷамоати дурбат. ман аз хурдиям чиқдр шароитам валби буд. меҳри модару ман надидам. бо бародарам ман дед малутка сағирахонаи шаҳри Душанбе то 3 солагиам калон шудам. баъд аз он интернатода калон шудем. баъд падарам беҳад азоб кашидаги дар зиндагӣ. бародарамро мардум ёрдам кардан, оиладор кардем. бародарам 2010 аз дунё гузашт. оилаш аз рӯи шароити бадамон ки шумо нони хӯрдан надоред, ин хелу хел гуфта бисёр таънаҳо карду монда, фарзандашро партофта рафт. ба ману бобояш бо чӣ қадар азобҳо нигоҳ бин кардем. мӯйсафеди падарам дами 90 буд. ба хотири набераҳояш гадоӣ мекарду онҳоро ба нони гадоӣ калон кард. имрӯз мехост ки набераи калониашро оиладор кунад, вале аз олам гузашт падарам. бовар кунед чӣ қадр шароитам бад аст. мехоҳам ба ҳамин зиндагӣ ҷиҳанам бачи раҳмати додарамро оиладор кунем ки баъди сари ман онҳоро дигар ягон кас нест ки дастгирӣ кунад. илтимос ба мо кӯмак кунед бародарон, илтимос ба мо кӯмак кунед ки ятимро оиладор кунем. кори савоб мешавад, кори хайр мешавад. пайғамбар гуфтааст ки як муҷаррадро ё як ятимро оиладор кунед ё ки сарашро седа кунед, хеле кори савоб аст, кори хайр аст дар ҳамин дунё. хоҳиш мекунам илтимос барои ризои худованд ҳамин ятимро дастгирӣ кунед, кӯмак расонед ки ҳамин оиладор кунем, хонааш обод шавад. чунки хони мӯйсафеди падарам ҳозир ягон кас нест.